Ассалому алайкум дӯстон, бародарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб, хуш омадем ба канали мои, канали Қодиров Сайбирон. Бародаро, бисёр бардаро хоҳиш кард ки чӣ бати карпат намепартои ҳозиё. Ина бардаро ба хотири шумо ина карпат гирбоши ина карпат ина гусолаш ба қача. Рости мо инамира тасмим гирифтем ки дар каналмон партоим бениёад карпати зурай. Мега чӣ ба рости мо бардаро успед накардесем озиё доставка штау чизошта ина бардаро мо ба хотири подписчико ина карпат дорем. Инай ба қачаш. Инай ба қашай бардаро. ҳой бардаро як моҳа нашида. Як моҳа шидаги нисте бардарои. Ба қачаш як моҳа нашида. Аки як моҳа меша нами ҳафтаи дигар як моҳа меша бардаро. Гоам бениёад гой хубай. Ина бардаро синаш чу. фирмаи Алимардонов бромада я бардора. Фирмаи Алимардонов ҳай ба ниҳоят гой хубай. Бе ҳами гусолаш 10 литр шир боло мета. 10 литр шир боло мета. Бе ғарзи гусолаш. Ина синаш. Ина бардаро дидеси дандонуша бо фикри хтона да комментари анихини ина бардаро. Дандонуш ката. Ушти басе. Ина бардаро гусолакш бақа. Бақа бардаро гов тоза говай. Карпати тоза. Карпатай бардаро. Хели каналда якум бор да канали мо омад. Я вақти дигар бит 43000 одам тамошо кардем канал мо парфеген муноҳияи қумсан гиргири. Ҳам баландаи қадиш. Ба қашам бақай хуба. Ина бардаро ба қача шадиден. Пушти куншаби чанқай. Ина бардаро макидан шавад.